бинандагони гиромӣ, инак шумо дар навор омодагии қисму воҳидҳои низомӣ ва захираҳои сафарбариро дар фурудгоҳи ноҳияи Дарвоз тамошо доред, ки ба гузашти низомӣ омодагӣ ҳамаҷониба мегиранд. бори дигар ёдовар мешавем, ки соати 4 субҳ бо қабули дастури бонги хатар вобаста ба санҷиши омодабошии ҷангӣ, ҳайати роҳбариву фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ тибқи талаботи дастури бонги хатар корҳои муайянеро дар вақту соатҳои муқаррар гардида то ин замон амалан иҷро намуда истоданд. аз ҷумла хабардоркунии ҳайати шахсӣ, ҳозиршавии онҳо, қабули силоҳу муҳимоти ҷангӣ, сафороиву вазифагузории ҷузъу томҳо, дар шаҳру ноҳияҳо таъмини захираҳои сафарбарӣ бо сару либоси низомӣ ва дигар лавозимоти ҳарбӣ, омода намудани воситаҳои моддӣ техникӣ ва ҳама намуди техникаҳои зерехпӯши ҳарбиву автомобилӣ ва тайёр намудани онҳо ба иҷрои вазифаву уҳдадориҳои ҷангӣ мебошад. дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи навсозии артиши миллӣ имрӯз дар тамоми қисму воҳидҳои низомии вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои қудратии кишвар барои афсарону аскарон пойгоҳҳои ҳозиразамони ҳарбӣ бунёд гардидааст. баҳри баландбардоштани қудрати ҷангии ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ бо дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон айни ҳол пойгоҳи тамоми қисмҳои низомӣ бо техникаву лавозимоти мухталифи ҳозиразамони ҳарбӣ, заминаҳои хуби моддиву техникӣ ва дигар шароитҳои муосири хизмативу маишӣ ва ҳамтаълимӣ бунёд ва муҷаҳҳаз гардонда шудааст. мавриди зикр аст, ки қувваҳои мусаллаҳи кишвар бисёр ҷавон бошад ҳам дар муддати кӯтоҳ имрӯз ба як нерӯи бузурги ҷангӣ табдил ёфта қодир аст, ки дастоварду манфиатҳои давлати тоза истиқлол, сохти конститутсионӣ ва ҳаёти осоиштаи мардумро ҳимоя ва таъмин намояд. роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурӣ ба хусус сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали бунёди артиши миллӣ новобаста аз вазъи номусоиди ҳарбиву сиёсӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дар кишвар ба сохтори ташкиливу штатӣ, таъминоти моддиву техникӣ ва пуррагардонии сафҳои артиш бо афсарони касбиву мутахассисони варзидаи низомӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. илова бар ин, аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии артиши миллӣ инҷониб ба масъалаҳои бунёду таҷҳизонидани қисмҳои ҳарбӣ, ташкили навъҳои қувваҳои мусаллаҳ, пурра намудани он бо ҳайати шахсӣ ва беҳдошти омодагии ҷангии хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. қувваҳои мусаллаҳ дар ҳар давру замон пояи матин, кафили бехатарӣ ва таъминкунандаи ҳаёти осоиштаи мардуми сарзамин ба ҳисоб меравад.